Ассалому алейкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Шероинак хоҳишон мекунем бародари азиз, ҳамин навори моро лайк монен ва комментария гузорем, пахнаш кунем тои ки ҳамин мошинча фурӯш намондаги. Бародари азиз, BMW 2016 як дист рафтагиай. Номра дидем бародари азиз. Хеле ки номраша дидем бародаро кадоме ки мехараш, ҳоме ки мехараш номрош падарка карда мешавад. Бародаро хоҳиш мекунам ами лайки шумо ягон кас бой нашидай. Хай бизанин шохе ки ман бой мешавам хада мегирам шохе. Бисёр ами бахилӣ мекунанда. Шероина роз ман подробно ишон метам, дуруншо ҳама тарафа ишон метам. Ана хишу тамошош кунен. Ҳаму шахсиятое ки мошин харен хоҳиш мекунам ҳаму шахсиято занг бизанен бародара 2 миллион 900 2 миллион 900 уштесай номер падарка ҳай и болои и бародари азиз ана бо савдо карда мешавад. Ҳозир подробно ишон шудем. Биёр ишон шуде хишу чётка ишон шуде. Бародари азиз нигоҳ кунед. Дрон кожни салон як нети чихел омагия, чихел хишу омагия. Дронша хишу ишон те. Дидем бародари азиз. Ана ақибша ишон те. Бародари азиз ина ақибаш, тарафи ақибаш омаги, мақсад ҳама чётка омагия. Мошин ягон камбудӣ надора бародари азиз. Хай просто бародар да мошин бародар дар кор шуда ки савдош куна. Бародар дар кор шуда, сумаш дар кор шуда бояд савдош куна. Ақиб хишу местай? Хишу ҳо. Асад бародари азиз занг бизанен ҳамун бародарое ки харидоранд. Хоҳиштон мекунем бародари азиз, апаву хоҳаро лайкш монед ва комментариёш бинависед. Хай бинависед яки хида мегирем шохе. Тағйирои хеле мо набинед. Мо ҳастем ба хидона. Кадоме ки мехариш бародари азиз, номер падарка карда мешавад. Худо нигаҳбонтон боша ҳа бародари азиз. Ассалому алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, ҳамин навора ки моро паҳн кунед широинак полезня и барои ҳар як марди мусалмон. Ҳозир ҷое ки мо шиштагием хориҷон гап мезанам бародари азиз, дар кор аст. Барои ҳар як марди мусалмон, барои модаро, барои хоҳарои мусалмон дар кор аст. Шахсоне ки дар кор бошем. Хоб гӯш кунем бародари азиз. Хориҷон салом алейкум. Салом алейкум. Хоби бародарҷон, саломати хуб, кор бурама хуб, худованд соз боши, тен боши. Хориҷон адреса подробно бугуво, баъд ма бародаро хати гап занам. Салом алейкум бародарон. Адреси мо метро Теоплистан, наздики Фуд Сити, остановка Маъмирӣ, 4 этаж, 421 кабинет. Бародари азиз, шахсоне ки адреса ки гуфт агар нофаҳмо боша бародарҷоно, иҷа ҳам наздикии Фуд Сити ҳам хел аст, ҳам наздикии метро Теоплистан 800 метр дур аст. Иҷа ман нигаҳ кардам бародаро бисёр будастанд, бисёр зиндагӣ мекардастанд, но мутаассифона аз корхонае ки хориҷон ҳуй кардаги бехабарам. Барои қадар хабар бигиранд. Ҳаҷараҳуҷирш кунем. Нигаҳ кунем бародари азиз. Шахсоне ки ҳиҷома мехоҳем бародари азиз, дар ҳамиҷа мо айни ҳол қарор дорем. Озир мо подробно ишон метем. Хориҷон хеле баҳазур бишед. Биёака. Ана нигаҳ кунем бародари азиз. Алҳамдулиллоҳ ҳама ҷо хушруҷ ва 100%. Инҷа бародаро бисёр бехабар ҳастанд. Баъдан бародари азиз дидем фитобочка ҳиҷомаш бародарое ки мисол намехоҳен рай ду рафтан меоен бародари азиз, алҳамдулиллоҳ ки қори дар хизматай. Баъдан гӯш кунем бародари азиз, масъалаи дуо хондан, ҳамин масъалаи дуо хондан беҳад ҷо мекунем бародари азиз, яъне ки намеёвен метавонем ки муроҷиат кунем. Масъалаи ҷинхонӣ, масъалаи тамоми намуди ҳамин дуоое ки мақсад ман ко илм надорам, намефаҳмам, шахсоне ки дар кор ки ҳастанд метавонем ки қориҷонда муроҷиат кунем. Хориҷон 24 соат дар хизмат аст. 24 соат хеле 10 соат 8 соат не 24 соат монаш бишина не 24 соат дар хизмат бародари азиз. Метавонем муроҷиат кунем. Бародари азиз, ман номери телефона мемонам, номери телефони хориҷона мемонам. Ана шахсоне ки намедоненаш, просто як местоположение мепартоятон, мехезен меоен амиҷо. Любое время ҳастан ку бародарое ки кор даҳам, пасай кор мехоҳанд биёянд, марҳамат биёен. Иҷа ман нигаҳ кардам, иҷа беҳад мардум бисёр зиндагӣ мекардастанд, но мутаассифона аз иҷо дарак надоранд. Барои ҳам ки бародари азиз навори моро паҳн кунед, хорида муроҷиат кунед, масъалан чӣ саволое мешавад, зангш бизанем, пурсуо кунед. Худоҳофиз,
خداوند نگهبان تو باشه برادر عزیز.